Салом алейкум, бародари азиз. Poco X6 Pro омад. Poco X6 Pro ва Samsung A72. Ози ҳар дуями телефона шумо да кушода видео карда нишон дода мегзарем бародаро. Чӣ хеле дидесте? Пачка наван ҳар душ. Хоб, нархи Poco X6 Pro 12 ба 512 гигабайташ 29990 рубля бародаро. 29990 рубл, 12 оперативка, 512 хотираша ки нархи беҳтарина ва и 8 ба 256. И ҳам нархиш 29990 рубл. Samsung A72 яке аз Samsung-ҳое ки беҳтарина. Бисёриҳо медонанд, касе гуфтестена марҳамат омад мода. Хоб, я таътоз мекушем бародаро, нишон додам мегзарем шумода. Ана Poco X6 Pro я бор дига нархша мегум, чтобы мақсад каси намефаҳма, хеле гӯш мекунад, лекин намефаҳманд. 12 ва 512 хотираш нархиш 29990 рубл. Да комплектш бародаро ана чихоли сиёҳ доштай, чихоли сиёҳи нағз доштай да комплектш ай фирмаи Poco. Ана ва зарядкаи ба қуввати зур дора бародаро, 67 ваттай бистри зарядка, яъне ним соата где-то полный пур мекунад телефона метиятонад. 100%. Ана Poco X6 Pro 5G, камераи пуштиш 64 мегапиксел мешава на дизайнш бародаро. Камераи пуштиш 64 мегапиксел, AMOLED экран, характеристикаш даруш навистага, AMOLED экран, бистри зарядка поддерживаемая 60 Вт, 120 ГГц частота обновления экрана шаки бисёр шустри хушру кор мекунад барои шахсое ки PUBG бозӣ мекунад. Шахсое ки PUBG бозӣ мекунад, яке аз телефонҳои зури зур ҳам меяр бародаро. Барои PUBG чотки бадай любой хел FPS чако соз намефаҳмам, лекин медонам ки сами максимални чизода кор мекунад частотода. Ана рафтем Samsung A72 мекушем заодно. Samsung A72 8 ба 256 нархш я бор дига гуфта мегзарем 29990 рубл. Ана и телефона бисёриҳо медонанд, почти ҳама медонанд. Комплектатсияш бародаро ҳамаи чӣ дорад дадруш, яъне зарядка, порядкаш ҳастай. Ина пуштиш я бор дига пуштиш ва пешиш бародаро. На телефони хубай, супер AMOLED экран дора, 5000 мАч батарея, бистри зарядкаш 25 ваттай ва камераи пуштиш 64 мегапиксел бародаро. Ина марҳамат кунед. Адреси мо метрои Исходнинска, торговый центри Оранжевый мир, 4 этажда қарор дорем бародаро. 4 этаж. Авиакасса ҳам дорем бародаро. Билетҳо оформ мекунем тамоми ҷойҳо. Ина мисол ина имрӯза билетҳое ки оформ кардагем, ина миё уже мисол нимрӯзда ҳамаи билетҳое ки оформ кардагем. Бо дальши иншоалло то бега хеле одамо билет оформ мекунад. Шумо ҳам метавонед ба боварӣ, ба дили пур оформ кунед билетҳоро. Ҳеҷ саволе дошта боша, номероро нишон додем пешакӣ. Як 3-4 секунд пеш я бор дига нишон дода мегзарем. Ана ҳамин номеро да занг зане. Боқӣ худо нигаҳбон, саломат боша барои